салому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре ки ҳамавақт наворҳои моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависен ва боварӣ дорем хубе иншалло ҳар яки шумо чӣ гунае ки медонед аз 3 июн нафарҳое ки ба Россия омаданӣ буданд. хуб пешакӣ приложение госуслугро айдиро скачат карда, регистратсия карда, заявка роӣ карда ва QR-код медод ки дар пограничный контроли Россия нишон доданаш ҳатмӣ буд ки ира ихтиёрӣ кардам. Фикр мекунам беҳтарин аст. Яъне дар ҳолати набудани QR-код пограничный контрол ҳақ надорад ки шуморо гардонад. Ки фикр мекунам хабари беҳтарин аст ва чӣ гуфтанем? Нафарҳое ки дилтон айхитон пур нест, хубтар аст пешаки заявка роӣ кардан то ки саргардон нашавем, билетон насӯзад бугем. Аз шахсиятҳое ки ҳамин чизро пур намекунанд ҳатмӣ нест. Нафарҳое ки тамошо дорем, лайк ҳамеҷ кунем, нафарҳое ки обуна шидаги нестен, обуна шавем ва паҳн кунем то ки дигарҳо ҳам хабардор шаванд. Ҳамчунин ай якум мо мерем аэропортҳо, ай нафарҳое ки омадагиам пурсон мешем ва иёра бугем дар сайтҳои официали худшон паҳн кардан ки давраволӣ гуфта. Ва приложениям бугем баъде баромаданаш бисёриҳо установка кардан, ҳатто то охирша рафтам вақте ки рақамро мезанам бугем. хуб қабул накардаста буд, надидем ягон нафаре ки то имрӯза QR-кодро гирифта бошад. Дар оянда соз мекунанд, вале ҳатмӣ нест бугем. ҳамчунин бисёриҳо дар ташвиш буданд, бугем билетҳоро мо медем то охири моҳ душанбе Москва то 60-65 ҳазор рублам шида буд. яъне метавонед ки ташвиш нашавед ва баъда якум бо билетҳо арзонтар аст. ҳамин қадар маълумот, раҳмат ки наворо то охирша тамошо кардаед. Миннатдорум ҳаматон бошед.